Assalomu alaykum bachcho. Inak maqsad kardem ki bo yak video inav burorem. Rost gap khela shid video nabud. Kam tarak serkor shidem. Ay hamaton bakhshish. Shayad videoy mo yagon kasta umuman dar kor nest, yagon kasta tamosho namekna. Shayad yagon kasta yak kas nim kasta dar kor bosha yo ki tamosho mekna yo ki tabish mora bolida mekna. Mo ay xursandem. Rost gap dar ami Кореяи Ҷанубӣ тарзи парвариши ниҳолҳое ки дар пешои хонашон мешинонанд, дар кӯчаҳо мешинонанд, ман маъқул буд, барои чӣ ки қоматашон рост ба оя мераса ва хушрӯ мекунанд кӯчара назди хонара. Барои ҳавай мақсад кардам ки ҳамин видеора кунум нишон диҳам, шояд ягон каста ҳамин чиз дар кор мешавад. Иншоалло ҳозир ман нишон медиҳам ки чӣ хеле нигоҳбин мекунанд. мисоли гап ҳамин дарахте ки ҳозир шумо мебинед, ҳамира ай хурдиш ай се тарафашон ҳамин хел поя мемона, на хурдош ҳамин хеле якчанд дарахтои хурдтаке ки мисол дар якдигаришон наздикай мегиранд, ба якдигариш пайваст мекунанд ба чӯб ва поя мемонанд. ана хел пояҳо мемонанд ки шамол як тараф бурда каҷ накуна ҳамин чиза. ана ҳамин хел дарахтора ба якдигариш пайваст мекунанд ба чӯб ё ин ки ина хел мегиранд се тараф шуда поя мемонанд. дарахтора бинед баданошон ҳамаш ростай. баъд оли дигар ҷода ҳозир ман агар кӯчаҳода бинам видео мекунам, нишон метам, рост меистанд. мисол дар кӯчаҳо аҷоиб хушрӯ метавад ҳамин дарахтҳо, ягонташ каҷ нест, ё ки ин намуди дарахте ҳастай ки худаш ростай бигем, не каҷан, асл каҷ ҳам мешаванд, рост ҳам мешаванд, лекин ай хурдӣ ки хел парваришон мекунанд, онам хел рост ба воя мерасанд.